Ассалому алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали Автолайф. Бо шумо ва дар хизмати шумо ҳастам Суҳроб. Хуш омадем ба канали мо. Бародаро, дар навори имрӯза 15 мошини фурӯшӣ аст ва мо пешкаши шумо мегардонем. Касое ки мошини фурӯшӣ доранд, марҳамат ба номрои рӯи экран равон кунед ва мо ройгон реклама мекунем, дастгирӣ мекунем ва наворои нави моро ҳама рӯза тамошо кунед. ва як бародар аз шаҳри Москва ба ман як мошин равон кардагиай ва гуфтааст ки мошин дар ноҳияи Вахшай. Бародаро, мошин хубай. Opel Caravan ай, солаш 97, объёми мотори 1.6, газа бензин, нархаш 35,000 сомонӣ бо арзонан мешавад ва номрои соҳибаш 931 98 77 38. ва мошини якум боша BMW 3, солаш 2003 ай, кузов седан, объёми мотори 1.8 ай, газа бензин ай, растамошка шидагӣ, коробкаш механик ай. ва дар ҳамин ҷа соҳиби мошин камтар маълумот додагиаст бародаро ва гуфтааст ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, задагӣ умуман надорад. мошин ягон кор надорад, фақат мешини ҳайш мекунӣ, ҳама наворота дорад. мошин якдаста ҳай ва нархаш 55,000 сомонӣ бо арзонан мешавад ва номрои соҳибаш 918 75 48 93. ва мошини дуюм боша BMW M5, солаш 2000 май, объёми мотораш 2.5 ва бензини холӣ ай, растамошка шидагӣ, коробкаш автомат ай ва гуфтааст ки срочна сумдаркорай, харидери конкретни боша бо арзонан мешавад. нархаш 43000 сомонӣ ва номрои соҳибаш 901 10 10 56. ва мошини сеюм боша Mercedes Benz, солаш 2005 ай, кузов седан, объёми мотор 2 ай ва газа бензин ай, растамошка шидагӣ, коробкаш автомат ай ва гуфтааст ки мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. нархаш 75000 сомонӣ бо арзонан мешавад ва номрои соҳибаш 939 937 333. ва мошини чорум боша Mercedes E-Class, солаш 2010 ай, кузов седан, объёми мотор 3.5 ай ва 126000 пробег дорад, бензини холӣ ай, растамошка шидагӣ, коробкаш автомат ай ва гуфтааст ки мошин вагони ва нархаш 198000 сомонӣ бо арзонан мешавад ва номрои соҳибаш 929 589 595. ва мошини панҷум боша Lexus RX, солаш 2004 ай, объёми мотор 3.3 ва газа бензин ай, растамошка шидагӣ, коробкаш автомат ай ва соҳиби мошин гуфтааст ки мошинам дар ҳолати хуб қарор дорад, коробкаш D плюс ай, алишан мешавад, хеле вариантҳо ҳам дорад ва нархаш 100,000 сомонӣ бо муомила дорад, бо арзонан мешавад ва номрои соҳибаш 909 11 11 53. ва мошини шашум боша Lexus EGS, солаш 2013 ай, кузов седан, объёми мотор 3.5 ай ва 70000 пробег дорад, бензини холӣ ай, растамошка шидагӣ, коробкаш автомат ай ва дар ҳамин ҷа гуфтааст ки мошинам дар ҳолати беҳтарин ай, 1 сол танировка дорад, нархаш 205000 сомонӣ бо арзонан мешавад ва номрои соҳибаш 988 226 565. занг мезанем бародаро, бо барои шумо пурратар маълумот метаҳанд, бо арзонанӣ мешавад. ва мошини ҳафтум боша Lexus IS, солаш 2002 ай, кузов седан, объёми мотор 3 ай ва газа бензин ай, растамошка шидагӣ, коробкаш автомат ай ва дар ҳамин ҷа гуфтааст ки мошинам 8 моҳ танировка то январ авҷато шад, 4 баллони нав, газа нав мондагем. Масъалаи коробка, мотор 100%,
ва нархаш 70000 сомонӣ бо арзонан мешавад. ва номари соҳибаш 907 00 01 07. Машини ҳаштум боша ва аз 2106 солаш 95 кузов седан, объеми мотор 1.6 ва бензини холия, растамошкаш чидагӣ, коробкаш механикай ва гуфтааст ки мошин дар ҳолати хуб сум дар кор шуда, дастрошни 1 сол ҳуҷҷат дорад ва нархи 16000 сомонӣ бо арзонан мешавад. ва номари соҳибаш 904 205 225. занг мезанем бародарон, касое ки маъқул мешавад айноми канали Автолайф салом расонем, бо барои шуморо арзон мекунанд. Машин ҳам боша ва аз 2114 солаш 2010 кузов хетчбек, объеми мотор 1.6 ва газов бензинай, растамошкаш шидагӣ, коробкаш механикай. Мошинам дар ҳолати хуб қарор дорад, мотор инжектор, нархаш 26000 сомонӣ бо арзонан мешавад. ва номари соҳибаш 928 84 23 23. Машини даҳам боша Nissan Armada солаш 2012 ва объеми мотораш 56 ва 130000 пробег дорад, бензини холия, растамошкаш шидагӣ, коробкаш автоматай. ва гуфтааст соҳиби мошин ки мошинам дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, баллонои нав, ҳуҷҷат ва таъмировкаш то соли 2021 ва нархаш 250000 сомон бо арзонан мешавад. ва номари соҳибаш 933 114 554. занг мезанем бародаро, бо барои шуморо пурратар маълумот метаҳанд. Машини 11 боша Hyundai Solaris солаш 2018 кузов седан, объеми мотор 1.6 ва 140000 пробег дорад, газов бензинай, растамошкаш шидагӣ, коробкаш автоматай. ва соҳиби мошин гуфтааст ки мошинам дар ҳолати хуб қарор дорад, 1 сол ҳуҷҷат, 4 баллони пачка, задагӣ умуман надорад, бо савдоан мешавад. ва гуфтааст бародаро дар ҳамин ҷа ки харидори аниқ бошӣ, қатъи устод биё, ҳама ҷош заводускоай. нархи 614000 сомонӣ бо арзонан мекунем ғайра, гуфтааст соҳиби мошин. ва номари соҳибаш 902 70 77 74. Машини 12 боша Hyundai Avanti солаш 2013 кузов седан, объеми мотор 1.6 ва бензини холия, растамошкаш шидагӣ, коробкаш автоматай. ва гуфтааст ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ягон ҷои задагӣ надорад, нархаш 85000 сомонӣ бо арзонан мешавад. ва номари соҳибаш 922 228 888. Машини 13 боша бародаришам Hyundai солаш 2013 кузов седан, объеми мотор 2.4 ва бензини холия, растамошкаш шидагӣ, коробкаш автоматай. ва соҳиби мошин гуфтааст ки мошинам дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ҳуҷҷатҳо ҳамаш ҳастаст, рошна сум дар корай, нархаш 125000 сомонӣ бо арзонан мешавад. ва номари соҳибаш 38 бо 38 854. Машини 14 боша Toyota Corolla солаш 2011 кузов седан, объеми мотор 1.8 ва бензини холия, растамошкаш шидагӣ, коробкаш автоматай. ва гуфтааст ки мошин истеҳсоли Япония, поини фулай ҳама наворотош кор мекунад. нархаш 105000 сомонӣ бо арзонан мешавад. ва номари соҳибаш 917 585 858. ва ин буд бародаро 15 мошини фурӯшие ки мо дар наҳори имрӯза пешкаши шумо гардонидем. бародаро ҳатман дар видео лайкро гузорен ва ба дӯстонатон равон кунен. касое ки мошини фурӯшӣ доранд, марҳамат ба мо равон кунед ва мо ройгон реклама мекунем. бародаро ҳама каса бародаро видеоҳои нави моро интизор шен ва ҳатман
наврӯи моро тамошо кунед ва дастгири худатонро фаромӯш накунед ва мо ҳам дар хизмати шумо ҳастем. То видеоҳои оянда худованди меҳрабон ҳамата нигаҳбон боша, саломат ва зинда бошед. Ҳобинавачан екси дигаи шам солуш 96 будай. Шам Корея. Ҷатоша чанд хавше? 6 муч хеле бади ҳам задагӣ, пусугагӣ. Ягон шуҳари кадагӣ, кафидагӣ мо инеми инем паракош. Ин хестагош барои краскаша, ё? Ин краска дода тамом. Си мешидагиш чанд даста? Барои электроавдай 509,000 пробег дора, коробка механик. 25. Газа бензина, ё? Яги 6 мотор, газа бензин. Сафоиза. Хоб, ям як мебари як конкрет, як краскаш мезани охо. Хоб чанд сомай бадам ҷойсум меш. 18 гуфтим савдо мекунем. 18 та бо савдо мешавам, номеро телефон тавон монем. 93 00 24 44.